Рӯз ба хайр, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Мо ҳам, шукронаи Худо, созем, хубем. Чӣ хеле ки шумо дидестед, ман дар Саховатам, Саховат омадам барои як подписчик мо гуфта буд, гулоро нишон бидиҳед. Ами хеле камтара гулоро нишон додам ва аз ҳама миннатдории худма мерасонам ба ҳамат, ки дина дар ҳаққи шавҳари ман хеле дуо кардед. Бо дуогӯ бошед, дӯстои азиз, дар ҳаққи ҳама ғарибо. Аз ҳама миннатдорам. Миннатдории худма, миннатдории шавҳарма ба ҳар яки шумо мерасонам. Чӣ хеле ки дидестед, ами гуло хеле гулои хушрӯ, ай 20 сомон сар мешидай, намихел ай 20 сомон боло. Гулои хонагии хушрӯ ба ман хеле маъқул шуд. Анамиё хеле маъқул шуд, ҳичи намешида бидиян. Зимистону тобистону хеле сабзак месодай, хушрӯ нигоҳ кунӣ, хеле маъқул шуд. Хай, чӣ хеле ки ҳоле мебинед, ман як гулак гирифтам барои худма. Ҳамун гулака хеле дӯст медоштам, доштум. Ай ҳамун гулак чӣ када буд, қоқ шида буд, бо ай ҳамун гулак гирифтам. Инаи гуло бениҳоят хушрӯй, барои пеши хонай. Хай, чӣ хеле ки медонед, мо дар этажем, барои ҳамун ай халиён намегирем. Хай, бигирӣ, бишинони, сабзак шукуфта беста, хона хушрӯ метавонад, лекин нагирифтем. Ва ина инҷа пеш шкаф омадам, хостум як шкаф бигирам, шкафи дастсохти, хеле фирменный не бугем, ҳами хучон месозанд, ҳами хеле чиёро гирифта. Инаи боша мебел барои кухни, 1 метрш 130 сомон мешидай, ҳами хеле 1300 гуфтак метрш, 1 метрш. Ва, дӯстои азиз, хеле да ҳайрат мондам, хеле да ҳайрат мондам. Ин рӯз ки ҷумъа, рӯзи саиди ҷумъа буд, рафтам, иҷа ҷумъабозор мешудай, ман намедонистам. Ами дири Ганҷина бозорда ҳама молу маҳсулоти навам, кӯҳнаам, пешинам, ҳама намуд маҳсулот ҳастай, чи ай продукта, чи ай ами либоса, ҳама чи ҳастай, бо нархи арзон будай. Ман намедонистам, нав фаҳмидам. Хай, ҳамхеле камтараки ай ҳар ҷош видео кардам ва омадам хона. Дӯстои азиз, ана мира бугем, туҳфа ай шавҳарам барои ма. Ва хеле вақт шида буд, биги гуфтаиста буд, нагирифта будам. Бо ирӯз пилтамон сӯхтак, барои дору, барои гулай. Инҷа боша инам хеле як гулак, чӣ хеле ки гуфтам, ҳоли нишон метиҳем. Инам хеле як гулак гирифтум ва хок барои гул. Иҷа инами гулмон якта пештар корида будем. И гул хеле хокш безеба, ҳами хоки берун гирифта будем. Ва анаки ира касе истифода бурдагиай медона. Нархш боша 400 сомонӣ. Ва хеле ба ман ҳамин маъқул шуд, ҳамеша гирифтум. Айда майда таракош буд. Ва ина хеле як удлинитель хеле гирифтум, барое ки якта гирифта будум пештар, як се сол истифода бурдем, хеле маъқул шуд. Ҳамин чизе ки баракат ёби, ҳамонро бо мехарӣ. Яктега гирифтум барои ҳам пилтаву ҳам хеле чизо бугем. Ва чӣ хеле ки гуфтум, пилтамон сӯхта буд, бо ирӯз ба ҳамин пилта ки майдакмон чой мондем бугем. Баъд рафтум, срочно якта харидам. Иҷа боша ҳоли шкафмона меорам. Намехел шкафмона овардиян. Шкафмон ай қади Фарик хеле баланд. Фарик мега, ки айда пастша мегирифтӣ, майда тарак мегирифтӣ, сабукак. Чӣ хеле ки гуфтам, ами хостум сохтагишона бигирам, сохта бигирам, хеле ай пачка нев, ҳам хеле сохтагӣ, ҳам хеле гирифтем. Хай, дӯстои азиз, хеле маъқул шудагмона. Ина дур овардемиш хона, унаҷо ҷои столмон. Ман ҳамҷаро чен када гирифтани будам, як дари дига агар мегирифтем, чени ҳамҷа мешид. Неки мами қам баса, барои ки оли яктаи дига қа мегирам. Дар хонамон шкаф надоштем, дӯстои азиз, ина гирифтем. Ҳозир ҳамаша як бушакам хушрӯ када. Ухали мегирифтиҳу, лекин ва ё мустаҳкам нестанд, чени созкадагӣ ҳам. Барои ҳамо ина хеле гирифтум. Ҳозир ҳамаша мешакам. Либосҳои Сонияву Фарика ида мемонем. Ҳозир дар балконият ҳаст, Фаризара қитъаи маҳваш мондагием, ида Сонияву Фарика мемонем. Ҳам мактаб сар шида, бояд ки кашол бимонем либосҳошона. Ина ҳардушта хушрӯ мерасад. Ина дӯстони азиз, плитамонро бошад айҷа мондем. Плитаи сенсорный. Чӣ хеле ки якдута дар комментария нависта будед, ки язна ба апама плита биги, плитаи соз нормально. Ина мера биги гуфта, ҳамин рӯз обязательно биги гуфта буд. Ина гирифтем, хай худоро шукр. Имрӯз хай дута чӣ гирифтем бигем. Шкафа қати хеле хурсандам. Хай худо баракатшона бития, насибмон кунад, дар рӯзҳои нағзо истифода бубарем. Инами хеле дӯстои азиз, дар инҷо видеоро ба поён мерасем. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. Инҷо боша ина гул, инаи гулмонам шинондем. Ина ина хоки нав харидем, чӣ хеле ки гуфтам. Гула шинондам. Ӯ гул монда, салқинӣ мондагиемуш. Инаи дору барои гуло.